Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз. Наве дар китоби Мавлоно фиҳи мофиҳӣ бисёр ҳикояти пур аз мон хондам ва хостам ки ин ҳикоятро ба шумо пешкаш кунам дӯстони азиз. Инак ҳикоят. Дар боғ як мард бар дарахти қамаруддин яъне зардолу мева мерехт ва мехӯрд. Соҳиби боғ инро дида ҳайрон шуд ва мутолиба кард. Гуфт: эй мард, аз худо наметарсӣ? Мард гуфт: чаро тарсам? ин дарахт аз они худост ва ман бандаи худо ҳастам. Бандаи худо мехӯрад аз моли худо, пас чаро тарсам? Соҳиби боғ гуфт: бист то ҷавобат бигӯям. Алгамчинро биёред ва ӯро бар ин дарахт бандед ва бизанед то ҷавоб зоҳир кунад. Он мард фарёд баровард ва гуфт: оё ту аз худо наметарсӣ? Соҳиби боғ гуфт: чаро тарсам? ки ту бандаи худоӣ ва ин чӯби худо. Бо чӯби худо месанам бандаи худоро. посухи Мавлоно ба ин гурӯҳ як посухи амалист, на баҳсу ҷадили лафзӣ. Мегӯяд, агар ҷабргареро дидед, ба ӯ ба баҳсу ҷадал напардозед, балки амалан коре ба вай кунед, ки мутаваҷҷеҳи зишти пиндор ва ақидааш бошад, мисли коре ки соҳиби боғ ба ин дӯст анҷом дод. ин ҳикоят дар воқеъ дар радди пиндори ҷабргароён оварда шудааст, ки барои инсон ҳеҷ ихтиёре қоил нест ва масалан вақте гуноҳ мекунад, агар бигӯӣ ин кор гуноҳ аст, анҷомаш надеҳ, посух медиҳад ки ман аз худам ҳеҷ ихтиёре надорам. ҳарчи аз ман содир мешавад, ин кор кори худост ва ба истилоҳи дар пешона навишта шуда. ана ин буд бародаро ҳикояти мо. Бародарон, шумо чӣ гуна фикр мекунед, соҳиби боғ ин мардро ҷазои лоиқ дод ё на? фикри худро ба комментарӣ пешниҳод кунед. Агар ин ҳикоят ба шумо писанд омад, ба дӯстон паҳн кунед ва лайкро пахш кунед. Ба канали мо обуна шуданро аз ёд набароред. Сар баланду хона обод бошед.